ҳамин қамаш тамрин мекунӣ вақте ки худа дар ҳамин мусобиқа барои худа дабоварӣ надошта бошӣ ҳеҷ нест. ҳамин қасел доштам ҳамун сел агар бигирам мегирам зан. Чӣ гуна духтаро писанд ҳастанд? Бисёр духтаро менависанд. Соли 2024 бо ҳамаи варзишгароне ки ман сол пеш тамошо мекардам бо ҳамаи қуввозбоӣ кардам. Бо ки? Ӯро ман ипон задам. Асбсавориро дӯст медоред? $5000 аст. Аз инҷо уҷо ҷамъ кардем. Сел фақат намед. дуруд дӯсторони варзиш, меҳмони имрӯзаи барномаи Варзиш плюс ҷудокорест ки хеле ҷавон аст, аммо ба ин ҷавонии худ нигоҳ накарда дар чандин мусобиқаҳои сатҳи осиёиву ҷаҳонӣ иштирок намудаасту ҷоизаҳои бузургро ба даст овардааст. меҳмони имрӯзаи барномаи Варзиш плюс Абубакр Шеров аст. Абубакр, хуш омадед ба барнома. Абубакрҷон, биёед аз ҳамин шурӯъ мекунем ки қиссаи омадани шумо ба варзиш чӣ гуна буд? Чӣ гуна ба варзиш омадед? Кӣ шуморо ба варзиш овард? Ман дар хурдсолӣ пеш аз гӯштниги ҷудо тӯли 4 сол муайтай тамрин мекардам ва пеш аз ҳама ҳамин гӯштниги ҷудо ба хешу табори мо низ бисёр завқ доштанд. Гӯштнигиҳои миллӣ бисёр мерафтанд ва падарам баъд аз 4 соле ки ман муайтай машқ тамрин кардам, маро ба гӯштниги ҷудо равон кард ва оҳиста оҳиста ҳамин гӯштнигиро машқ кардам ва дар чандин мусобиқаҳо бохтам ва буридам. ҳамин сабаб шуд ки ман як мотиватсия ба худ гирифтам ва оҳиста оҳиста машқи худро зиёд кардам ва ба ҳамин рӯзҳо расидам. чаро шумо маҳз аз муайтай ба гӯштини ҷудо гузаштед? вақте ки ман муайтай машқ мекардам, падарам меомад дар ҳамун зали муайтай баъди аз машқу тамрин ба анҷом расидан маро бо ҳамун залгиёмон мегуфт ки гӯштини бигӣ. Падарам худаш бисёр завқ дошт. аз ҳамин сабаб маро баъди ҳамин муайтай ба гӯштниги ҷудо. биёед дар бораи оила гап мезанем. дар оилаи шумо он кас варзишгар буд? аз каҷо пайдо шудааст ҳамин характери варзишӣ ки то бояд ҳатман варзишгар бошӣ? пеш аз ҳама ҳамин гӯштниги ҷудоро амакии майдаким машқу тамрин мекард ва пас он фарзандони амакии калоним ки онҳо машқи ҳамин гӯштниги ҷудоро машқ мекардам ва оҳиста оҳиста ман машқ намекардам, кам кам тамошо мерафтам ки ҳамин завқ уже дар дил шид ва ҳамин гӯштниги ҷудо рафтем. тақрибан чанд сол шид шумо дар гӯштини тарзи ҷудо машқ тамрин мекунед? тӯли 12 сол мешавад ки ман дар ҳамин намуд гӯштин 10-12 сол. биёед камтар дар бораи ҷоизаҳо, дар бораи мусобиқаҳои иштироккардагитон бигем. Чӣ гуна мусобиқаҳо буданд? дар чандин мусобиқаҳо иштирок кардед ва чӣ ҷоизаҳоро ба даст овардед то имрӯз? ман дар мусобиқоти аввалин мусобиқаи ман ин қаҳрамони ҷаҳони ҷавонон буд ки соли 2000 аввалин дар Казан фестивали байни донишгоҳ буд ки дар он ҷо ман соҳиби ҷои панҷум гаштам ва баъд дар синни 18-солагӣ ба чемпионати ҷаҳони ҷавонон дар шаҳри Италия сафар шудам. дар он ҷо низ 2 схватка пирӯзӣ ба даст овардам ва аз варзишгаҳи Россия бохтам ва баъд аз он дар чемпионати Осиё медали биринҷӣ ба даст овардам ва оҳиста оҳиста дар мусобиқоти Гранд Слам, чемпионати ҷаҳони ҷавонон ки дар Португалия 2023 гашт, дар он ҷо медали биринҷӣ ба даст овардам ва дар қаҳрамони Осиё низ медали нуқра ба даст овардам. фестивали донишгоҳо ки дар шаҳри Екатеринбург гузашт, дар он ҷо медали тилло ба даст овардам ва чандин мусобиқаҳо. ва дар калонсолӣ бошад ҳамин моҳи феврал дар Гранд Слами Боку медали биринҷӣ ба даст овардам. дар 21-солагӣ аксарияти ҷавонон масалан мераванд кӯчагардӣ мекунанд, агар дағал карда бигем духтарбозӣ мекунанд. Абубакр чӣ маҷбур мекунад ки варзишгар бошад, ҳамаи ҳамин корҳоро канор бигзорад ва варзишгар бошад? вақте ки ман варзиша интихоб кардам, машқ кардам, кам кам уже завқ набуд. вақте ки дар чанд мусобиқаҳо уже ғолиб баромадам ки ба мин хешу табор бисёр бале чишидан. аз ҳамин сабаб барои худам накунам, барои балечиҳо мақсад машқу тамринро зиёд мекунам. биёед дар бораи бигем масалан дар ин синни сол гуфтем ки баъзеҳо рафиқотон шояд мераванд дар куҷои бозӣ мекунанд, шояд ҳатто духтарбозӣ мекунанд, ёро рафиқ доранд, фалон фалон. чаро шумо дар ин мавзӯъ шавқ надоред ё камтар дар бораи ин бигем? дар давраи ошиқиро камтар як нақл кунем, буд ҳамин ҳолатҳо? Не, ман вақте ки мактабам мехондам, ҳама мактабам хушрӯ намехондам. Мактаб
хай ами охирон соатон мегирехтем роз ҳами зал мерафтем хеле ками дар ҳами гӯштаи зудо завқум зиёдтар шид. аз ҳамин сабаб туи маъракарам намерафтем. аз вақте ки машқ тамрин буд на туи хеш табуро мерафтем на маъракаҳо мерафтем, ҳамин фақат ҳамин машқ. идеали варзиши шумо кӣ буд? кира тамошо карда завқ мегирифтен, мегуфтен масалан ман ранги намон бояд ҷанг кунам, ранги ҳамон машқ кунам, ранги ҳамон баромад кунам? буд ягон нафарам хел? чи аз муайтай, чи аз ҷудо? муайтай не ӯ вақт ман завқ надоштам. муайтай ростиш машқ мекардам, чанд бор чемпион шудагӣ будам, ки завқ надоштам. дар гӯштаи зудо оно ҳамин яке варзишгарои машҳури дунё буд, ҳамон бисёр машқ ҳамо тамошо мекардам, ҳамон оста оста завқ пайдо кардам. дар бораи як рақобати сахттарин мегӯй барои то як рақобате ки сахт буд, аз кадом ҷиҳат сахт буд ки дар хотират монд ҳамон рақобат? ман дар ҳамин мусобиқаҳо бисёр иштирок кардагиам. дар ҳамин соли 2023 моҳи октябр дар чемпионати ҷаҳони Португалия бо 5 ҳарифи худ пирӯзӣ ба даст овардам ва аз як варзишгар бохтам. барои ҷои сеюм ки яке аз варзишгароне ки пурқувват ҳамин ҷопонӣ мебошад ки ман барои сеюм ба муқобили ҷопонӣ баромадам ки яке аз ҳамин соперникҳое ки дар ёд меистад ҳамон варзишгари ҷопонӣ буд ки ӯро мағлуб кардам ва медал гирифтам. аз кадом ҳисоб барои то хотирмон буд ҳамин мусобиқа? ин чемпионати ҷаҳон буд. аз ҳамин сабаб дар чемпионати ҷаҳон хеле мушкил медал гирифтан. аз ҳамин сабаб дар ёди ман меистадам. дар ҳамин яке аз мусобиқаҳои охире ки нав ба навакӣ иштирок кардед, дар ӯ потон ҷароҳат бардошт. дар бораи ҳамин камтарак гап занед. дар мусобиқаи Анталия ки ҳамин 2 ҳафта пеш шуда буд, дар он ҷо якум варзишгари Канада буд ки ман дар варзишгари Канада дар Япония дуюм схватка мағлуб шуда будам. дар ин ҷо якум схватка боз ба ҳамин варзишгар ки яке аз лидерҳои ҳамон мусобиқа ба ҳисоб мерафт, ӯро мағлуб кардам ва варзишгари дуюм аз Баҳрайн буд ки дар ҳамон ҷо камтар поям осеб бардоштам ва 2 схваткаи дигарро ҳамин хел با یک مشکلی گذشتم و وقتی که برای فینال برآمدم با ورزشگر مالداوا روبرو شدم، او هم ورزشگر همین پای مرا دید کمتر جراحت دارد، در همین پام باشیش که پا یا بالاتر معیب شد و برای سیوم چند مربی گفت که باید گوشی نگیریم، منم گفتم میگیرم این مسابقه را. برای سیوم که با همین یک پای معیبی برآمدم خیلی مغلوب شدم و سزا جای پنجم گشتم. در همین ساحه جودو از همه پیشرفته ترین کیا است؟ مثلا کیا هستن از همه بسیارتر حرکت میکنن، بسیارتر چمپیون میشوند؟ ورزشگر ژاپنی هیفومی آبه و اوتا آبه که خیلی در همین گوشنی جودو ورزشگرانی پرقوتند که با حساب 2-3 بار شکست خوردند. ورزشگر گروزیا را نیز گریگالاشویلی تا 3 بار چمپیون جهان و ورزشگران بسیارند در همه ویست. مثلا آرزو دارین یگان وقتی قطعی همین خیلی یگان رقیبای سرسخت روبرو شوین و اگر ها با کی؟ من وقتی که همین مایده بودم سالهای 2017-18 مکتب راست یگان مسابقه میشید، چمپیونات جهان یا گراند اسلم میشید، راست خونه میرفتم یا مغازین همون پیش خونه میرفتم، تلویزیون زدگی بود ورزش، راست میرفتم گوشین تماشا میکردم. در اونجا همین ورزشگرایی بودن که من خیلی واپشه تصور نداشتم قطعی و گوشین میگیرم و همین سال 2024 با همین ورزشگرانی که من 5 سال پیش تماشا میکردم با همین و کوازمایی کردم که من در فکرم نبود که با اون ورزشگران کوازمایی میکنم. و کدامی از اونها رو توانستید مغلوب کنید؟ بوده یگان نفره که بله. شما تماشا میکردین محاربه‌هاشون، اما روزی شد که با اونها روبرو شدید و اونها رو مغلوب کردین؟ چندین ورزشگران بود که وقتی که من در تلویزیون میدیدم چند تاشا مغلوب کردم و در یک ورزشگری که ژاپنی بود 3 بار چمپیون جهان سویچی هاشیموتو میگویند که به حد ورزشگری پرقوت میباشد. در گراند اسلم تبلیسی و دور سوم او رو من ایپون زدم و اما سودیاها ایپونی مرا وزری دادند. از همین سبب روحیه من شکست بود و در همون مسابقه من همین مسابقه باختم. این چی میشد وقتی در مسابقه زیاد میشد همین حالاتایی که وقتی که شما یک نفر غلبه میکنید اما غلبه را از شما میگیرن؟ وقتی که همین ورزشگر پر تجربه باشد، وقتی که مدال چمپیون جهان داشته باشد، همون ورزشگرا کمتر کمک میکنند
варзишгаре ки хеле машҳур мебошад, он варзишгарро камтар кӯмак мекунад. буд ҳолатҳое ки шуморо дар қиёс ба ягон каси дигар ҳам хеле кӯмак карданд? Не, асл моро не. Барое ки мо на дар умми калонсолон гӯштин гирифта истодаем, моли не. Вақте ки агар натиҷаи хуб бидӣ, мекунанд. Ҳамин любой варзишгаре ки мақсад натиҷааш зиёда, ҳамона дастгирӣ мекунанд судиё. биё дар бораи гап мезанем, агар варзишгар намешидед, чӣ касбро интихоб мекардед? Вақте ки ман майда будам, дар ҳамон мактаб муаллимон савол медоданд ки чӣ мешавӣ. Ман фақат ҳамин бизнес мегуфтам, бизнесмен. Хай насиб набуда ами. Хай иншоалло баъди ҳамин спорт бизнес ами дар ният. ба чӣ тиҷорат? Ба тиҷорати чӣ мехостен шурӯъ кунед? Чӣ тиҷоратро мехостен шурӯъ кунед, агар варзишгар намешиден? Ҳамин либоса дар завқ дошам. агар дар оилаи шумо ки буд ба ғайр аз шумо варзишгар, ки шуморо масалан таҳрик медод, ҳар рӯз мотиватсия медод, ки масалан машқ кан, варзиш оянда дорад, муваффақ мешавӣ? буд ягон кас? Варзишгар дар оилаи мо набуд. Ман худам 3 дорам, як ду додар дорам. Додарам майда будам. Амаки майдаким буд. Уи гӯштинги зудо, у вақт гӯштинги зудоро ҳамаш ҳам гӯштинги тоҷикӣ маш мекард. Ва баъд амаки калоним ки бачаҳош ҳар душ аз ман яташ 3 сол калон, яташ 5 сол. Аммо амаким аз ҳамин мерафтам тамошо, аз ҳамон бачаҳои мо дида оҳиста оҳиста уже шавқу завқ зиёд шуд. шуморо чӣ мегуфтанд? Чӣ хел мотиватсия медоданд? пеш аз мусобиқаҳо ё шояд дар вақтҳои тамрин чӣ мегуфтанд ба шумо? Вақте ки ҳамин ман майда будем, ягон кас хай амакиём ягон кас бовар надошт ки ман бо варзишгарони рӯи ҳамин дунё ки 5-6 та варзишгарое ки ситора ҳастанд, бо онҳо ман қуввозмоӣ мекунам. Вақте ки ман бо онҳо чандташа пирӯзӣ овардам ва чандташа мағлуб шудам, ҳамин амакӣ мегуфт ки ман боварӣ надоштам, ки мага ман дар телевизорҳо медидам, ман хеле боварӣ надоштам, ки мақсад ту мера қатъиё гӯштӣ мегирӣ. Яи худаш я ифтихора. муҳорибаотон дар хона киё тамошо мекунанд? Аз хонаводатон тамошо мекунанд? Дастгиритон мекунанд? Чӣ мегӯянд дар бораи ино? ҳамин як соли охир вақте ки ҳамин мусобиқаҳои хеле бисёр иштирок кардам, медал бисёр гирифтам, ҳамин тамоми ҳамин гуфти гапҳо авлод ҳам ҳамин баличикӣ мекунад, аз фарқ надорад. Ҳамин ҳар занг мезанад исми падарма, исми модарма, ки гӯштинги зуд гирифт. Ҳамин вақте ки пом маиб шуд, як бисёр одамо ҳам модара занг мезанад, ҳам падара, ки чӣ хеле созай пош. Баличикози бисёр ҳамин дар интернет ҳам бисёр менависанд. баъди ин қадар шӯҳратманд шудан, аллакай вақте ки шумо варзишгар шудед, дар чандин мусобиқаҳо ғолибият ба даст оварден, дар шабакаҳои иҷтимоӣ духтарон наменависанд ба шумо? суҳбат намекунанд қайта? Хай менависанд, хай ки чӣ мегӯянд? чӣ менависанд? ман дар бораи ҳамия камтарак ки масалан номшона нагирем, бигзор номшона намегирем. кам ҳамин гап мезанем, хай ки хай муборак шавам, чӣ мегӯянд? Як гап намезанам, хай менависанд. Ман ки таъриф намекунам, бисёр духтарон менависанд. Хай камтар гап мезанам, не ки хеле вообще хеле нестам дар ин бора нестем дар ин ситуатсия. ҳамин саҳар бега ҳар рӯз азалем, уже дига хеле дар бадан монда мешавам, мери рост хона хоб. Хай ҳам вақте ки мусобиқаҳо қариб мешавад, вақте ки восстановление маш мешавад, ҳамон моментҳо ягон сайру гашт бурем, ягон прогулка, ягон ҷо бурем, мерем. Хеле вақте ки дар мобайни ки маш бошад, хеле не. Хай мо ҳамин вақте ҳамин профессионали гӯштнигир шудӣ, дар збор бисёр меравем, збори Франсия мерафтем, иҷа уҷа мерафтем, дига ҳамин Тоҷикистон меомадем, як ҳафта маш мекардем, бо ягон ҷо мусобиқа, ягон збор мерафтем, дига ҳамин ба ин ҷо намерасем. нақшаи оиладоршавӣ кай аст? Тӯй кай аст? Тӯй Аколи тӯй маълум нест. Маро мегӯянд олимпиада, медали олимпиада. Хай худмам ҳамин кӯдаким яке бачаҳои амаким, як бачаи амакӣ доштам, маш мекард, мегуфт ки ман ҳамин чемпиони Азия шудам ва дар баса. Ман кӯдаким ҳеҷ результати мақсад ҳеҷ ҳам мақсад намедонистам, ки ба ин қула мерасам ё медал мегирам. Ман мегуфтам фақат ҳамин медали тиллои олимпиада, медали тилло. ҳамин қасел доштам, ҳамун села агар бигирам, мегирам зан иншаалло. агар нагирӣ чӣ? Хай нагирем, мегирем. Мақсад не ки боварӣ дорам, ки бояд бошавам. Мақсад дар худ ҳар инсон бояд дар худаш боварӣ дошта бошад. вақте ки ҳамин дар худат боварӣ надошта бошӣ, ҳамин хамаш тамрин мекунӣ. вақте ки худат дар ин мусобиқа барои худат дар боварӣ надошта бошӣ, ҳеҷ нест. Барое ки
инсон бояд худша як мотивация бута буга ки ман мебарам фарқ надорад япон саю корея ҳама ранги худмон меҳнат мекунад баъд меҳната зиёд кунӣ баъд дар худат боварӣ дошта бошӣ ки ман дар худам боварӣ дорам. агар ин хел савол бутем ба Абубакр Шеров чӣ гуна духтаро писанд ҳастанд? барои ман ака падарам маслан мегӯяд ки бояд духтари ягон зотдор ки мақсад бераҳна набошад вақте ки ҳами духтар агар ягон чихела ягон падарша ё ягон амакиша ягон наркоман боша ягон дуз боша лубой хел мерасада барои он мегӯяд ки ягон духтаре ки мақсад зотдор боша хай намозхону берангар набоша хел дар оилаи мо хеле духтар нестанд хеш табораи мо ҳама хонашинанд кор вообще намекунад дар ҳамин оилаи мо дар ҳамин мақсад амакиён занои ҳама хонашинанд фақат мардо хеле занако вообще иҷозат нест барои кор. то имрӯз ягонта ба қавли мардамӣ таги чашм кардагӣ надоштем? хая таним тағалдаги мо мегуфтам машка дига чӣ мешид ки ино чӣ шид ояндашон? не хая ки нест шиданда ма ки у қазав надоштам як чихела хаим як касим кас маъқул мешава не ки хеле бугӯй ба чӣ гуна духтаро маъқул мешиданд? ягон ту ягон ҷо мерафтем ягон духтар маъқул мешида не ки бохим меистодем фикр мекардем нигоҳ мекардем духтар уже шу мекунад вақте ман худам уже сел дорам то села назанам мақсад нарам ба мо ҳадафам чихела зангирӣ намешавада ман сел мондагим ҳамун села бизанам ба зан мегирам не ки хая ки ҳами дери дер ҳами 21 солаи 2 соли охирам 2 соли дигар агар бишава нашава кам то 23 солагия мақсад ният астайда. вақтҳое буданд ки масалан шумо дар ягон кас аз ягон кас мағлуб шудем ва бисёр дилмонда шудем аз ин варзиш гуфтем ки ман даст мекашам дигар ман аз варзиш меравам? шидагиам ҳамин тое ки ҳами дар ягон мусобиқа бой метӣ дилат хунук мешава вақте ки агар ҳамин варзишгар ягон мусобиқа дар шикаст мехӯрад агар ягон кас буга ки ту намешавӣ ягон гап безе буга ҳамун варзишгар сразу уже ҳами дилиш поле ҳами вақте ки ман хай пирӯзиам ба даст овардагиам мағлубам шудагиам мара ҳама вақт ҳайси амакиём ҳайси падар ҳайси мегуфтанд ки ҳеҷ гап надорад меҳнат кун мешава ҳама бой метавам мебарам барои мара фақат мотиватсия медоданд ки ҳеҷ гап надорад фақат машқ мешавамаш. шуғли дӯстдоштаи шумо ба ғайр аз варзиш дар ҳаёти маъмулӣ масалан як кас асб савориро дӯст медорад як кас мошинайкуниро дӯст медорад шуғли дӯстдоштаи шумо чӣ аст дар зиндагӣ? шуғл ҳами берун прогулка бурам ҳамиш хизиша ҳами боду ҳавои тоза ягон мақсад ҳами тобистоно да ягон адир мерем ягон мо ҳами гудак будем вақте ки ҳами машқ мекардем як вақт машқ мекардем ҳами адир мерафтем айда будем айхона картишка ягон нон пон мегирифтем мерафтем дамо адир ҳами завқ да ҳами айда ягон пикник буда ягон хеле ва ягон прогулкаи хеле асп пас буда хеле завқ надо мошин пошин хеле завқ надоштам ҳама хеле ягон касби хеле бугӯй не хеле масалан ҳар варзишгаро ба варзиш мегӯянд ки пулҳои хуб кор кунанд масалан ҳам шоҳратманд шаванд ҳам пули хуб кор кунанд масалан чаро шумо вақте ки MMA ё ки дигар варзишгоҳе ки ҳозир ҳастанд пули калон доранд бокс MMA чаро шумо иноро интихоб накардину маҳз омадед ҷудоро интихоб кардед дар ҳоле ки ино пули хуб доранд? барое ки ҳамин мегӯм ку ҳамин вақте ки як хеш табор ҳама вақте ки гӯштинг дар завқ доранд хай ҳамин гӯштингам даромадаш созай вақте ки ҳамин результатҳои созӣ даромадаш созай ҳамин бои мисал да камкам завқ дорумад не ки меган не ҳамин хонагиён меган мақсад ҳамин гӯштинги худат не ки худам завқ дорум ҳам хеле барое ки меҳнат ҳамин лубои касбе ки ҳамин инсон ҳамин агар бизнесам боша худат меҳнат накардӣ фоида намебинам спортам вақте ки ту ягон мақсад ҳамин баъисам шай ай ӯ баъиса бисёр машқ накунӣ тамрин накунӣ ва зада намешава ҳамин гӯштингам ҳамун хеле вақте ки ту як каса бисёр меҳнат накунӣ ва зада наметавонӣ хай ман боварӣ дорам ки бои бесправилам бигзарам мешавад ягон натиҷаи хуб. тамошо мекарден мусобиқаҳои моҳорибаҳои омехтаро тамошо мекарден кадом варзишгаро нигоҳ мекарден масалан моҳорибаҳои кадом варзишгар барои шумо писанд буд бисёр? ҳамин тоҷикҳоро ҳамин нурулло алиев лоиқ раҷабов аъзам ғафуров бисёр муҳаммад наимов ҳамиёро тамошо мекунем айнаи ҳабиба тамошо мекардем майда будем ислам ахачов
намехоҳед ки дар оянда масалан вақте ки қуллаҳои баланди ҷудоро фатҳ мекунед ба MMA бигзаред ё ки ба муқобилаи мехта бигзаред? хай мебинем агар дар ният ҳастаем хеле чиза, хай ки бо вақт нишон метаҳад. агар орзуҳои варзишитонро интихоб накунем, ҳисоб накунем, масалан қаҳрамони фалон олимпиада шудан фалон, дар ҳаёт чӣ орзу дорем ба ғайр аз ин? ма ки ҳозираш фақат вақте ки фақат сели ҳар як варзишгар ин қаҳрамони бозии олимпӣ мебошад ки аз соли 2007-8 ягон медал омадагӣ нестай. Ман мехоҳам ки ҳама вақт сели ман медали тиллои чемпионати ҷаҳона бозии олимпӣ мебошад. Қасел дар ҳаёт дорам ҳозираша. Фақат хомам мекунам селай фақат барои машқам зиёд мекунам. Барои ки медонам ки даи миравои ҳама машқаш зиёда, бо ман машқам зиёдтар мекунам ки ба ин қулло бирасам. аввалин гонорар гирифтанҳо ё ки маблағҳое ки ба даст оварден аз мусобиқа дар кадом мусобиқаҳо буд ва чӣ қадар буд агар? 3 сол пеш дар стадион гӯштинӣ шудагӣ буд. 3 варзишгара мағлуб кардам ва 13 000 сомон якум маблағе ки дар мо наврӯзӣ бисёр мегирифтем пеш гӯспанду буз оҳиста оҳиста вақте ки дар профессионал даромадем мумкин нест модозӣ 13 000 сомон буд дар гӯштинии миллӣ. Якум ҷош як мошини равон буд ки ман суҳбат карда ба дидеса будам 18 сола будам он вақт бо варзишгарони 25-26 солаи Тоҷикистон. Весам 66 кило буд. То 73 кило гӯштини гирифтам. Веси 66 набуд. То 73 кило гӯштини гирифтам. Суҳбат карда ба дидеса будам дар 40 сонияи охир мағлуб шудам. Хай 13 000 сомон якум гонорар. баландтарин гонорар, баландтарин маблағе ки аз мусобиқот ба даст оварден чанд қадар буд ва дар чӣ сарфш кардем? мусобиқаи 5000 евро дар гранд-слам, 3000 евро бо дар чемпионати ҷаҳон медал гирифтем, дар Осиё раиси кумита бо 3000 сомон, бо 3000 евро буд. Хай меғалтам. калонтаринаш кадом буд ва дар чӣ сарфш кардем? 3000 евро буд. Хай мошин гирифтем. дар чемпионати ҷаҳон медал гирифтем. Онҷо худаш 1000 евро буд. Бо омадан дар ҷо 25000 сомон. дар чемпионати Осиё бо як мусобиқаи дигар дар моҳи охирои июл шудагӣ буд. Дар Россия 260,000 рубл якум ҷо шудам гирифтам дар онҷо. Бо дар фестивал 10000 сомон. Зад якум шудам омадам, хай 10000 сомон додан аҷа. Хай бисёр мешавад. Бо дар моҳи декабр командаи мусобиқа шуд клуби Ҳоҷи Шариф. Рафтем дар онҷо $21000 6 кас гирифтем. 6 кас 5 кас $3000 мон расид. Хай мешавад. ҳолатҳои вазнинӣ ки масалан шояд барои ягон мусобиқа тайёрӣ дидем рафта натонистем, имкон нашуд, шояд ягон ҷода ҷароҳат бардоштин аст. ҳамин хел ҳолатҳо чӣ чиза буд? чемпионати ҷаҳон 2022 дар Гуайкил шуда буд. Кисаи худмон бояд мерафтем. Беҳад машқ тамрин аз зиёд кардагӣ будам. Рафт виза гирифтан натонистам. ҳамин қад чиз дегада дар ҳамин ҳаёт. чӣ қадар харҷ мекардем? чанд вақт омодагӣ дидем барои мусобиқа? барои мусобиқа ҳама вақт ки варзишгари профессионал ҳама вақт тайёрӣ вақте ки ҳамин мусобиқа бо наздиктар мешавад 2 вақт 3 вақт машқ мекунад. тӯли 3 моҳ фақат ҳамин мусобиқаро нигоҳ кардам. $5000 аз инҷа онҷо ҷамъ кардем. бояд мерафтам. Нашид. $5000 билетҳоро ҳамаро гирифтем ки виза надодан, успеҳ накардем. Ямасу. ҳозир худоро шукр муҳтарам Исмоил Маҳмазоӣ президенти федератсияи зудоай хеле дастгирӣ кардеста. дар ҷое ки машқҳои дастаҷамӣ мешавад, мерем дар ҷо иштирок мекунем мусобиқаҳо Франсия, Япония, Португалия, ки ҷое ки набошад. Мерем машқ тамрин мекунем. дастгирӣ кардест. аз ҳама сафарҳои хотирмон ё лагерҳое ки доштем дар кадом давлат буд? аз кадом ҷиҳат барои шумо хотирмон буд? ҳамин Япония рафта будам. ман ҳама шаҳре ки гаштам бисёр шаҳра ҳамин Япония 5 шаҳри хушрӯ. аз кадом ҷиҳат барои шумо хотирмон буд? масалан лагерҳое ки мегзаред, шояд бо кадом варзишгарои номдор лагер гузаштед? ҳамин дар Япония баъди мусобиқа тӯли 10 рӯз машқ тамрин шуд ки дар он тамоми варзишгарои
ҳузури ҳамаи ҷаҳон дар ҷо иштирок кардам. Дар ҳамонҷо бо ҳамаи варзишгарон қуввозмоӣ кардем. ҳамон лагери ҳами ҷопон. Ҳамаи гӯштаи зудо ҳамаи муҳорибот беҳад муҳорибаҳои сахт мегзарад. ҳар як сифат кард ки вақте мегирӣ инсон вунтуни нафасш мегирад. ҳама ҳамин сифатҳое ки мегирӣ сахт ай. Бояд ки тоқат кунӣ. Ман бисёр гӯшта гирифтагим, ҳамаш дар зуд меояд, бо хай вақте ки як рӯз ду рӯз дигар бо мегзарад, подан аёдат мебурояд. Агар ягон мусобиқа дар бой медодем, бо фикр 1 соат ним соат мегӯем машқ намекунам, бо вақте ки одам бисёри бад машқ мекунад, бемашқ наметавонад. Уже ман худам бемашқ наметавонам. Як рӯз машқ накунам, уже дигар худам чӣ хеле ҳис мекунам. Ман бояд машқ кунам. Ҳамин сабаб намешавад машқро бас карда. Агар хай сел та вақте ки гирифти ҳамун ҷое ки мехосӣ ба ҳамун ҷо расӣ, дигар басам кунӣ мешавад. Вақте ки сел дорӣ, хеле мусобиқаҳо дар бой метавонад ки худта мотиватсия метӣ. Агар не яхе мусобиқаҳои дар бой метӣ, мегӯӣ ки ман чанд ҳамин мусобиқаи охир 1 сол пеш 3 мусобиқаи ҳамин охир рафтам бой додам. Худам дар нақша мондам, ҳисоби бой додам ки ҳисоби тарсидам. Ҳамин қамаш мекардам, мебаромадам, худ магум мекардам. Ман худам дар як нақша мондам, гуфтам агар ман баром бо ҳамин хеле шава, ман бас мекунем ё ман намекунам. Гуфтам ман як мусобиқа баъди ҳамин гран-при душанбе шидаги баъд дар ҳамин мусобиқа шикаст хӯрдам дар варзишгари Беларус. Баъди ӯ 2 ҳафта баъд дар Челябинск мусобиқаи Russian тур гузашт ки дар он ҷо нотарсида баромадам, бо 6 варзишгар пирӯз шудам. ҳамон варзишгаре ки ман дар ин ҷо бохтам, онро дар ҳамон ҷо дар финал шикаст додам. Агар ҳамин варзишгар ба худ бовар надошта бошад, натиҷа намедиҳад. Варзишгаро масалан пеш аз мусобиқа биромаданд, дар вазное ки иштирок мекунанд, бисёр вазн кам мекунанд ва ин барои варзишгаро бисёр сахт аст. Ҳамин раванда дар ту ҳаст. Фикр мекунам ҳамин як бор нақл кун, чӣ мушкилиҳо дорад, чӣ сахтиҳо дорад? Аз соли 2020 аз соли 2019 вақте ки соли 2018 ман 57-58 кило вес доштам. Вақте ки 6 моҳ Россия рафтам, баъди уҷа омадам 70 кило шуд. Як бора 12 кило вес гирифтам. мо омадем машқ кардем, весмон 67-68 шуд. Аз соли 2020 то 2023 ра 66 кило гӯшти мегирифтам, ки беҳад ҳамин вақте ки 5-6 моҳи охир 7-8 кило 6 кило ганият мекардам, намешид гӯшти гирифта. азоби сахт мекашидам, ба аз ҳамин сабаб весма боло кардам 73. ҳозир вазн кам намекунед? ҳозир вес 5 кило 4 кило 5 кило хароб мекунад. хай 4-5 кило ахайра. дар ҳамин охирин мусобиқатон ман тамошо кардам, вақте ки шумо бо рақибтон қуввозмоӣ мекунед, потон захмӣ мешавад, потон ҷароҳат мебардорад. аммо бо вуҷуди ҳамин шумо идома метиҳед мусобиқаро, боз бо рақиби дигартон гӯшти мегиред. Чӣ маҷбур кард ки таслим нашавед? вақте ки дар ҳамин телевизор хеш табор бисёр мешинанд, ман агар не ман бояд гӯшти намегирифтам. Пои ман полни варам кардаги буд. ҳамин чанд муаллим гуфт ки наги ман ҳамин вақте ки як ҳиссиёт ҳаст, ман бояд гуфтам гӯшти бигирам. Почаман бипара, ман гуфтам гӯшти мегирам. Дар пеш дар гранд-слами Баку ки барои финал баромадан бо варзишгари Россия қуввозмоӣ кардан, дар он ҷо баливоӣ кард, дасти ман дар он ҷо биромада буд, ки финал биромадам бо варзишгари якум номери Даниёл Ҳидоят Ҳайдаров. ҳамон ҷо дам бояд гӯшти намегирифтам, не ки як ҳиссиёт мегӯяд ки хай ман худам хеле феъл дорам ки мегирам то охира. Ман метои шудагия ки дар хеле мусобиқаҳо бой медодам, баъд бисёр гиря мекардам. Шухера вақте ки яхе одаме ки сел надорад, нақша надорад, боям медод, парво надошт. вақте ки ман шикаст намехӯрдам, фақат ҳамин мегӯм накунам гиря, не ки ҳамин як чизе мегӯям, ҳамин номусҳои ҷихат гиря мекунӣ. ҳамин сабаб ҳамин номусое ки маи ба мушаи мебурӣ гӯшти мегирӣ. ҷудо дар қиёс ба варзишҳои масалан пештар машқ мекарден, муайтай, панкратион дигаро, кадомш сахттар аст ва аз кадом ҷиҳат? гӯштинги зудо бояд варзиши вақте ки гӯштинги зудо як вақт машқ кунӣ қиин нест. вақте ки агар бугӯи результат бутам, беҳад меҳнати сахт талаб мекунад. Дисциплинаист, бояд шавқ барвақт хӯрай, берун набурой, ягон туй бошад, вақте ки машқ бошад, туй маъракаи хеле чизоро нигоҳ намекунӣ, фақат машқ мекунӣ. беҳад чиликот маиб мешавад, мешканад. беҳад спорти қиин дай.
нохунур мешканад, чиликҳо мешканад, мебурояд, пӯчат мешканад, дастат мешканад. Инро нигоҳ намекунӣ, фақат ҳамин идома медиҳӣ, бахайр натиҷа мешавад. Агар дастат маиб шид, бигӯи 5 моҳ дам бигирӣ. Вақте ки даст маиб шид, бояд дам нагирӣ. Бояд ё бидавӣ ягон кор кунӣ, ки ай формаи ҳамин чӣ набурой. ба ҳамсолои худат ки масалан шояд кӯчагардӣ мекунанд, шояд масалан ба роҳҳои дигар рафтанд, чӣ гуфтан мехоҳӣ? Ҳамин хай морам агар ҳамин варзиш вақте ки варзиш мумкин машқ намекардем, мумкин ягон роҳи баъд намерафтем ин одамиай, не ки ҳамин бояд лубои ҳамун падару модар вақте ки ҳамин фарзандаш таваллуд мешавад, кам-тартиба ба ақл мешавад, бояд ҳамин варзиш бимонад. Аз бераҳа, аз ҷурабозӣ, аз ҳамин алкашӣ ва ҳамин чизот нигоҳ медорам ин варзиш. Вақте ки саҳар мактаб меравӣ, бо бегап машқ мекунӣ, уже бефара мешавӣ, меои хоб меравӣ, режим туғрӣ мешавад. Вақте ки одам бекор шавад, ҳамаи кор аз дасташ меояд. Ҳамин ҳамаи чия бекория. Ҳамин бояд варзиш, ҳамаи инсон варзиш кунад. Варзиш вақте ки машқ мекунӣ, бефара мешавад, дигар гаштанам намефорад берун. Ҷуротам агар занг бизанад, вақте ки бефара бошӣ, мегӯӣ ки хобурам ки бо пагаҳ, медонӣ ки машқай. Барои ҳамун бояд ҳамин варзиш, ҳамаи инсон бояд варзиш кунад, машқ кунад. меҳмони имрӯзаи барномаи Варзиш Плюс буд Абубакр Шеров. То барномаҳои дигар, худо нигаҳдор.